Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳоли моро тамошо дорем. Айни ҳол қарор дорем дар мошинбозии Душанбе ва якчанд мошинои беҳтарина барои як-яки шуморо ба навор гирифтагиём ва имрӯз пешкаш мегардонам. Бародаро, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем дастгириро ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш намекунем, дар навор яктаи лайкам мегузорем. Фикротон рои нархи навои мошино ҳатман бинависонед. Нархи наво қимат аст ё ин ки арзон шуда як мошино ҳатман фикротонро бинависонед ва ба шумо тамошои хуба хурмон ҳастем. Мегзарем бар тамошои видео. Дидест ки барои касалиҳои занона, барои давлени, барои тромб, яъне хуна полини тоза мекунад, сахарин диабет, бародарои касалиҳои қанд дорем, инчунин барои ҷигар ва простатит, барои гурда, бародарое ки тез пешоб мекунед, гурдаотон дарк мекунед ё санг доре, инчунин барои жолудок, чӣ хел дидест жолудкаи кадоми язва ягон авқотҳои сахтӣ мехӯред, инчунин алҳадаи основной чорни тимин ва рибни жирка тайёршудагӣ барои иммунитета мебардорад ва омега барои зрени чашм метавонед заказ кунед, зрени чашмро рӯшан мекунад ва масла ва капсулаи чорни тимин. ҳамватанони азиз, шумо мехоҳед ки граница гузаред ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат намоед. Мо ба шумо тавсия метиҳем ки ба компанияи Акаи Алиҷон муроҷиат намоед. Акаи Алиҷон шуморо ба граница бурда меорад ва барои дуруст кардани документҳоятон ба шумо кӯмаки худашро мерасонад ва нархи роҳгирошам арзон аст. Номерҳо дар рӯи экран аст. метавонед занг бизанед, барои шуморо бештар маълумот метаҳад ва бо арзонанӣ мекунад. Аз номи канали Автолайф суҳбат кунед. Марҳамат бародаро, BMW F10 солош 2011 сборкаи Германия. Авион 2.8 бензин. Свеча хайхтон дидестен. Инҷа маҷбур шахшу ба навор мегирем, тамошо мекунем. Касои да махлум мешавад, номераи кара мемонем, занг бизанем, бештар бо маълумот мегирем. Марҳамат, як салон шахр тамошо кунем. Обогрев лифт, сидени, автомат, хуб, старт-стоп, бо компютер, хуб, люк, ҳама наворота дорад, комплектация фул. Марҳамат, агар фафон мегирем. Чанд смака нархаш? Хуб, 230,000. Номераи кара мемонем, занг мезанем, харидор бошем. бо барои шуморо бештар маълумот метавад, бо муомилаи хубанӣ мешавад. Номеро телефон абгӯ ака. 900 40 55 36. Дазори якум сол Мерседесои Зайчик 210 кузов. Объем 2.8. Хуб, газа бензин будай бародарон. Свеча дидестен, чой балона. Марҳамат, салон шак тамошо кунед. Мултирул, автомат, кондиционерш кор мекунад. خفان میگم خفان تماشا کنیم چند تا میگن نقشه خب 78000 نمره اکا 93 535 74 74 کسوی دم اخول میشه نمره اکا هست میتونین صحبت کنین با ارزونانی میشود. ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Инҷо чхеле ки шумо дида истодед магазини автоаксессуари канали Автолайф кушода шидагиай бародаро, тамоми молҳои ороиширо ай мошиниро дорем. Чхолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошинида бигем ҳастай, лампочкаи ксенон, дигар чизое ки мошиноро яъне базеб мекунанд ҳастай.
ҳатто dastavka барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед dastavka кунед ва dastavka барои шуморо беплай. хулоса номерои ман дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. боз як магазин ахшо сиёмка мекунем, метавонед чиқолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. Сечка 98 сол, объеми 1.8 қати, ҳуҷҷат таъмировкаш 1 сола. Тамошо кунем, хуш шуд, наворо мегиремаш, бо занг занем, номи канали Автолайф аст, сухан кунем, иншалло ки боям муомилаи хуб мешавад. Салон шумо мегирем, тамошо кунем. Пробегиш 300 000 пробег дора. Агар бибинед кам дора. Торикай. Кондиционерш кор мекунад, ака? Кондиционерш кор мекунад. Чанд таш мегӯяд кайра? 70 000 бо муомила мешавад. номеро табгӯ, ака? 97 50 12 26. Тамом номеро акара мемонем экранда, занг занем. Он сечкара харида бикунем. Ина бародаро Мерседес компрессор. Обзор мекунем, тамошо кунем. Вагона. Хуб. 10001 ай солаш. Объемш чанд ака? 2. Объемш 2. Хуб, бардора салонша мебинем. Тамошо кунем. Электропакет. Хуб, салон. Тоза. Хуб, коробка автомат. چند تا گفته حساب دیر اکا؟ 60,000 سومون با سودا میشوه. نمرو 4 393 66. من روند بردارو زنگ بزنین با معامله دارم. مرسدس کامپرسر. Зайчик бародаро 2001 сол, газ, бензин, объеми 2.8 қати. Мозина хеле шуб навориш мегирем, тамошо кунем. Моз як салоншо мегирем, тамошо кунем. коробкаш автомат да кондиционер ё 100% Мерседесо бе ягон мушкилӣ кор мекунад. Пробегиш 240,000 пробег дора караш. ҳуҷҷатҳош чанд қайна ака? бе ҳуҷҷат хова мошин. нархш чанд ака? нарх чанд ай? нархш 78,000 бо савдо мешавад. 78,000 бо савдо мешавад. Ман номеро кара мемонам. 935 34 74. занг занен айрони канал сухан кунем бо муомила мешавад. ина бародаро BMW содаш содаш чам дака 10,000 Gaz, benzin. gaz benzin ya sola ҳуҷҷат
Моторши гаш простой. یک گشت پرستوی. خب یک سالانش هم میبینیم. خب این سالانش. Salon hamma joshun yo'q. Hammash yagun. این سالانش. خب коробка. خب ручной да. BMW. ҳуҷҷатош 1 солае. Kimlik ҳамааш дора, як гашт пурастой. Хоб. Чанд та гуфтаси якайра? 52 гуфтем бо савдо мешава. 52 гуфтаси бо савдо мешава. Навротон чанд яка? номерои ту 8 чанда? 92 884 92 884 83 82 чанд та гуфтаси савдо мекара? 52 та гуфтаси бо савдо мешава. Маромад занг бизанед. Чах кунед. BMW